Ассалому алайкум дӯстон азиз, хуб ҳастед? Тенҷе мошина падви куб дида буде, аммо хонара падви куб дидагӣ набуде. ҳозир ман қариб як 10-та хона ё хато накунам 6-та хона нишон медим падви куб, яъне ки оҳиста оҳиста сумша метӣ. И ягон банк манг нест, яъне процент нест ки ҳаром шава. Бо гап хабар бо чӣ мегӯянд? Деги дегчаш қатъия дӯстони азиз ҳичи надора, гӯшт нест. хулоса ки дӯстони азиз, хонаҳое ки мебинед 6 килес аз бозори фудсити ба ҳамҷара 30 километр. хонара падви куб миёи қак сумша меспорӣ, оҳиста оҳиста астаниша меспорӣ, қати яъне ки нотариални даверност. Ман хонаҳоро шуморо нишон мехтим бачаҳо. Ина иш 8 сотиқ замин аст бо ҳастаи 6 сотиқа. хулоса ки ин ҳамҷа хонаҳо қаторан як бародари тоҷик ин ҳам хел қатор. Ина и хонаи десте раҳи раҳш ай тарафа. Хуб ҳоҷӣ газ свет дора надора сур? Свет ҳама чи аст. Газ худшон мекунад. Газ худшон мечаспонед. Ба ҳамон хотир бародар азиз нигоҳ кунед, хонаҳоро ман нишон метим. Ҳам фақат курпачата мегирӣ, миё мечасп. Чӣ мекон мекунӣ? Зиндагӣ сар мекунӣ. Хай иҷа бачаҳо барои ремонт иҷа истироҳат доранд. Нигоҳ кунед, хонаҳо ба тамоми санъатан. Тиёр фақат ози кор рафтааст дар иҷо. Кор рафтааст дар дӯстон. چیکار میکنی شما؟ فقط میوه وقتی تیار میکنن پول همش هم میکنن کورپاچت هم میمونی زندگی از سر میکنی دکومیت پکومیت همش. برادر عزیز این زلی کلان. اوه بچه این خونه زلی کلان اینجا که من نمیدونم چی ان. خلاصه که خانه های یه خیلی خوبی بچه ها بوده است. همه را پول نی تیار میکنن. پد ابای نه پد چی نه برادر عزیز. пад бо шпакловка ва қавр бало. Мо мекунам дӯстон азиз, шуморо пол нести ҳама курпачата мегирим ё зиндагӣ мекунем. Ҳамиҷа чанд дар хонаи 1-4-5 дар хонаи калон ина иҷара дида истодаи дӯстони азиз. Як хона иҷа намедунам чи ай 2 хона, 3 хона. Иҷа ванай ба фирм. Ва иҷа ҷой ина хеле ту бо теплияи омитя хулосан мехели. Ҳамашу ина иҷаш бо калидора кад бо иҷа хона хулас ки тамоми намуди хонаҳо дар иҷа кардаистем бачаҳои тоҷики худмо бо ай тараф омадам дидӣ ҳои тари хона доштан и тари дар доштай ин айси медурой аюси мебурой. Хуб як хонаша сёмка кардем мегзарем дар дигар хонаш. хулоса ки видео дуроста меша то охира гӯш нигоҳ кунед. падви куб мисол гап миёи 1 миллион ша метӣ 5 миллион ша метӣ 3 миллион ша метӣ астаниша ҳар моҳ суҳбат мекунӣ меспорӣ. 1 сола 6 сола 8 сола ягон банк манг нест. як бародари сумдори худмай мехоҳад ки хонаҳоро бигира нур замин гирифта ба бачаҳои тоҷик мефурӯша. ина дигар ин хонаша нишон додам 8 сотиқ замин 100% караги ҳамаша 100% забор ба борту мақа мекуна метиҳад. гузаштем дар хонаи диемаш ҳамчунин ишам рост мекуна. ё ай чанд хона иборота намедунам. иҷа хона аст як. ина иҷа зали калон. ина хона 2 иҷа гардероба ба фирм. хулас ки бо истибрем ҳар кадомаш стили хича дора. ина иҷаш 3 ина иҷаш ванай точно иҷа ванай. ина ванооши хай калон. ай тараф бо мебироем бачаҳои тоҷик иҷа кор карасодиам бо. хулас ки ина иси дурмадан дора айчон дурмадан дора. ина бо як хонаи дигар. хулоса ки ина хел и пай забора як чи пай шланга чи Кабели свет. Кабели свет мегзарад иҷа. хулоса ки як хона ина и 2 хона ина и 3 хона шафта истодем. нигоҳ кунед дӯстони азиз, мо хонаҳое ки айнол сохтаистем ҳуҷҷара моз мерем навора то охира тамошо кунем. хулас ки ина як хонаи дигар дар иҷа иш бо камак 70% бачидагӣ будай. иш буд этажай чия ҳичи нафаҳмидем хонаҳоро стилоша. хулас ки мебиёй бародари азиз аз наздик шинос мешавӣ чӣ хеле намуд хонаитон бугӯ ҳам хеле соз мекунанд чӣ хеле корату ҳам хеле мекунанд метиҳанд ту. фақат хонаҳо нимкӯлафурӯш нестанд дӯстон. хонаҳоро полни ҳам ки медурои зиндагия сар мекунӣ. газ баъзи хона то овардаги фақат мегирӣ чикор мекунӣ. албатта бадарини хона та хадад медурориш. бадарини хонара газ дуровардагӣ нест. ина и ҷой бо ҳамо об гарм куниву хина куниву и хел ба филм ҷа вана ҳай хато накунам. ин иҷа хона бо иҷа бо гардеробу стиральни машина. иҷа шебу
боиҷашам сехлосам туалет ҳамаш яҷа. Холоса ки ҳамаи хунаҳоро ман шуморо нишон додам бародаро. 6 кинлес ай фуд сити 30 километр. ҳамсоё тоҷик, шароитош хуб. Бародаро аз сев дори бо дар ҳавли ноту. Бо чӣ комин ина сев пев рехтагӣ. Сев мегире мехӯре. Ман сев дар хунара нишон додам омадам севора би. Ина дӯстон бисмилла. Ина дар раҳи асфалтон. Раҳи асфалтон нишонтон медиҳем. Ина дӯстон азиз нишон додам. Ина раҳи калонтон. Раҳе ки меяд ба пеши хонаотон. Ина раҳи ту. Ина хунаҳоам хеле қаторам бародаро. Ҳозир мерем дига уҷа дигарӣ. Як хона, ду хона, се хона тайёр. Акма оли гуфтид нархош чандай? Нархошу 21 миллион, 13 миллион, 17 миллион. Вобаста ба ҳамон хона миёй чӣ комини қатишон чақчақ мекунӣ. Бода уҷа доран 4 сотиқа 13 миллион. Боса соз мекунан хунаҳоро полни соз мекунан. Бо нимкола намефурӯшанд. Бо наебгеи қанимкола хай мо далша хидмат мекунем. Мебиёй заказ мекунӣ, ҳамчунин дар дасти тайёр карда метиҳад. Хуб дӯстони азиз, як хона, ду хона, сета кадме сум дори албатта бошад арзунта битияту. Кадме шароит надора мисли ман. Мисол мегем миёй 2 миллион мети, 4 миллион мети, 3 миллион мети, 8 миллион мети. 40% 30% меспори, 50% меспори ва мегӯй хай дар давоми 1 сол 2 сол метиман. Ути хонаҳои қатор 6 кинлес бародари толихму документҳо ҳамаш дар номи худчанд. Миёй документҳоро мегире дар хунутон мекунем. бисмиллоҳ зиндагия сар мекунем. Худованд нигаҳдор. Мерем бо уҷра чикор кунем? Нишон метиҳем тамошо. Акаҷон барори каро Аллоҳ баракат я. Хуб мерем озӣ бо ҷое ки хонаҳое ки аз 0 сотка расодиан уҷра нишон метиҳем. Паноҳту ба худо мо рафтем багин. Ассалому алайкум. Лайк, комментария фаромӯш накунед. Видеоро то охир тамошо кунед. Дӯстони азиз хеле ки дав хунаҳои хушро нишон додем. Ҳамчунин хунаҳо яъне ки аз ҳамин 0 сохтагӣ ҳам вайҳо. Ана ки ие ки деда соди 8 сотиқи ҳаст ва 4 сотиқа ҳаст. Бародаро аз нигоҳ кунед. Ҳами ғавси ҳами чӣ мегӯянд стена ҳами чанд ка мешавад 40 сантиметр. 40 сантиметр мешавад бародаро. Ин ҳамчунин хонаҳоро месозанд бо тамоми санъаташ. Кадмед ки харидорӣ уҷа вайш чанд миллион буд фаромӯш кардам? Хунои уҷа ва 21 миллионӣ будан. Ин 4 сотиқа агар бисоза 13 миллиону? 4 сотиқа 13 миллиону? Ина 8 сотиқош 17 ба тамоми туалет, ванна. Короче ҳам курпача мегирам я. Бародаро нигоҳ кунед. Ина ҳамчунин хунаҳо. Иҷа 6 кинлес аз ҳами чӣ мегӯянд фуд сити ва Теоплистан ба ҳамиҷара 30 километр бародаро. Ғавси ик хунаҳоро бинед. Дристаш девор 40 сантиметр. 40 сантиметр хунаҳо. Маъқул. Ҷадак ҷо бурмада метавонем ки нишон додем. Датори ҳамҷа. Ина мо датори иҷа бурам бачаҳо. Нигоҳ кунед. Бисмилла чапа нашо. Да боло бизанам. Ой Аллоҳ. Хуб. Хуб дӯстон датори иҷа бурмадам нигоҳ кунед. Хунаҳо. Ина ҳамчунин меяд. Вай комнатай брат? Не, вай калдора. Не, иҷа калдора медонам, уна дигариш. Вай хона, иш чӣ? Ду хона. Не яки ма и залай? Иш зал. О углаш вай туалет ванан чанд? Туалет вана. Иҷа калидор, паҳми ки калидор чанд қака? Не, паҳми калидор, синихи дод. Уна упара. Бале. Ди тоз. Хуб, ин я этажая, у дигариш де этажая. Ҳамчунин замин. Анам хеле хунаҳо мекунанд. Ҳамаи меан бародари тоҷик. Я бизнесмена гирифта хона карда ба мардуми бачаҳои худмо фурӯхта истодиянд. Хуб боз бо айтан нишон метиҳем. Хулоса бурмадам айҷа нигоҳ кунед. Бародари азиз, ина меёрам бачаҳои тоҷик сохт кардаги фурӯхтагиянд. Ина ба круг маҳкам кардаги забор круг нефил маҳкам мекунанд. Ин хунаҳои сохтагия бугум да. Де этажа, се этажа, ина хеле я этажа. Хулас ки ин иҷа бихоҳӣ 4 сотиқ замин дар хона месоза метиҳад. Бихоҳӣ чанд қа? Дар 8 сотиқ, яъне 8 сотиқаш 17 миллион, 4 сотиқаш 13 миллион. Ҳамаи шароитошу тинҷ. Боз дигариш мерам. Ҷа бачаҳоам бода бало назанам. Хулас ки ина дӯстон вайш ва плюс ина и хунаш. Боз нава як этажа. И де этажа ҳоҷиё?
иш де этажа 190 квадрат. Хулоса ки миёед чанд намуд, чанд фирқа хунаву дар доранд. Ҳаминҳоро шумо ба дили худ вибр мекунӣ мехарӣ. Ин хеле де этажа месозанд. Иш 4 сотиқа фирм 13 миллион. И хеле месозанд 8 сотиқ 17 миллион. Де этаж, же этаж, яъне тамоми намудча дар инҷа дӯстон вуҷуд доранд. Метунӣ вибр кунӣ бихарӣ. О ҷон. Калоне будам де этажа мансар мешава ё? İş de eteci pırra meşava. Иш де этажа пурра мешава, де этажа мансаро? İyi bir mansa, de eteci pırra, de eteci mansa. И чанд комната иҷа? İcat yak zali kalon, kuhni zali kalon uç meşava, yak komnata. İcat banya meşava, banya gardirob. Düğüm etaj karoçi, se komnata meşava. Се. Uç düğüm etaj mansarli, çor komnata. Ина бачаҳо ҳамаша устобобо гуфт ки инам хеле мешаванд. Хулосат хунаҳои хуб. Пат ключ фақат курпачата мегирӣ меои. Газ дора ҳоҷи иҷаҳои тература. Газ дар зи газа медорорӣ тамом. Ина дӯстон заминоту, ина хунаҳо. Кадмет бо сумдорӣ метавонӣ ҳамаша як боро бихарӣ. Касе сумдорӣ, касе не. Бародори азиз ба нархи арзон чӣ кор мекунӣ? Ҳамчунин мегирӣ, хона месозӣ. Видеоҳоро дидӣ? Хонаи аввала нишон додум ту, хонаи дуюм, де этажаи пра, де этажаи мансардор ва инаи хели хонаҳо ва ухели хонаҳо. Хулас рақамҳо дар рӯи экран занг бизанӣ. Шишкин лес аз Фудсити ба ҳамҷара 30 километр. Ба пешхоната асфал, газ, свет, тамоми намуди чиз дар ҳамиҷа дида мешава. Нераи асфала нишон ту битим я бори дигаро. Ина нигоҳ кун дӯстон азиз. Алҳамдулиллоҳ ки хеле бизнесменҳо ҳастанд. Алҳамдулиллоҳ ки бизнесменҳо ҳастанд. Бародарҳо чӣ кор мекунанд? Инам хел дам мегиранд. Ина асфал, ҳама този хунатона, уна газ, уна свет, об, ҳама чиз шароиту хоб. Хеле ҷаби ин мардак забор шайқи кара ки дига ҳеҷ кана бина ҳеҷ кара. Хулас инаи ҳамсоё зиндагӣ карастиян. Хай хунаи навай, хунаҳои ҳамсоё зиндагӣ карастудиян. Бо шумо буд Бобоҷони беқарор дар пеши бачаҳои тоҷик. Мебиёед бародаро. Занг занед, дар хизмати шумо ҳастам бароҷа. Алҳамдулиллоҳ. Ай шумо фақат лайк, комментария кунӣ, биёед бихарӣ. Аллоҳ баракатун тия. Саломат бошед. Раҳмат барои дастгиритон.